салом салом тамошобинои азизгиромӣ, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансия ҳастед. хушомадед ба канали имрӯзаи мо. имрӯза влога сар мекунем аз замини хунукии Москва. беҳад хунук, минуси 25 градус. беҳад хунук. ина ёи хохистам. Если отопление джуша. Иҷа боша хамири кулча. Кулча шудем. Аз роз мекунам ше. Пухтам. Аюб? Ина Аюб. А? Ин Аюб имо калонак шида, я? Аюб? Лаудан шоколад. Ма. Аюб чӣ ки? Пешониё синяк, рӯз синяк, а? Этесе. Аз кулча роз кунем аку. Короче, тамошо мебинен. Ай дасти ами гудака халаданика ку нехи скотч мекунем ки накушоя. Неки ҳами хелам ҳами мекушоя. Мекушоя. Ҷами чӣ мекуфта боша ман намедонам. Чӣ мекуведри и? Инамҷа ях мекана. Ҳа? Ҳа аю? Хе. Опака. Опака. Пишем даша. Эй бачам хеака. Меда мера ҳамиҷа. Бо ҷанг дора катимо, а? Бева даша пушум, хе даша пушум, ис бе. Бе даша пушум. Даша пушум, ис, хе. Ана, тамом. А? хеле ҷа боша савозино реза кардам, гирифтам. Бега ош мекунем. На. Бок шуд. ҳозир пиёзша реза кунаму дега мемонам. ҳана пиёз мусух шуд. Савозино бузем. Яковша. Яковтуша акоз намакша андозим. якҷоя кардимша. Инҷа да боша тамошобино асал буд. Ин банка асал буд. Даи банка не, даи банка буд короче. Мавизу чормағзам худо реза кардам. Андохтам ки пирш худаш катям мавизу чормағз хеле. Даи банка боқи дига мондаги буд. Асал бама гирифтам, даиам алараш кардам. Немда хурдесем амира. Ҳами кашмода сар бовардам, ка хурдам. Даи бехи плита мудем ки мулоим беста. Хеле сахт нашода. Ҳар сари ба чой мехӯрем. Худшо андозам. Ях карди на худ заморози. Кам кун овушва так нашаю. Ов мешидагист. Вале овша мендозам.
пасаки майда жуша. Иҷа боша тамошобиён, ҳозир ман рӯғани гов меандозам. Майда кардам, дитам қай рӯғани гов меандозам. худ ову шуд. Найди шуд духтаро аллакай зирбаки мо жӯшидестай. Аллакай мехел жӯшидан гирам. Пас мекунам камтари дигар. Баъд биринча насиб боша килчаро рӯған карда гирам. ана духтаро иҷа боша аллакай килчаро пахта гирифтем. беҳад килчаи бамаза, сирхаки хушрӯ. сирхак омадед, чӣ қадр сирхаки хушрӯ мехамам хеле чизи нони сирхака мағз мебинам. сафедак не сирхак боша бамазаи қоқак. ана ки иҷа боша аллакай биринҷа андохтам. ҳамихе ҷӯшидестай. овш қоқ шавад, насиб боша, баъд дам мепартоем. ана иҷа боша ки духтаро оши мо тайёр шуд. ҳамихе ҳозир шишта ужин мекунем. ҳама каса карочи тамошобинон, якта сев гирифтам ба ҷои ҳами Муҳаммад ки наби нагуфтам ахир дид. севинаиам рафт овард. ҳоз дидам сев кашид яки, гуфтам биё хая сев хӯрам. наи хирам рафт омад гирифт. ина ино бенағма наметонанд. ҳоз абед шуда хоб мераванд ки. иҷа боша тамошобинон, ҳозир ман ҳами широро ай холодильник биовардам. хайш кушодагӣ буд, ай сарш камтар гирифтам. айди тигаш нав дина харидам. ҳозира ман мепазам ҷурғот хоб мекунам. барои чӣ ки ҷурғот кам монда, як банка монда тамом. ҳозир ман ё ҳуй кунам. ина ҳуй кардам ҳардира. ҳоли пирпира холӣ кунам ки пир нашавад. ай касрол реза. зиташам қашад. кӯха иша ход мекунем. ба фикрам ки прибад намешавад. бехтане намошад. инҷа мо тухм мондагӣ моли тухм паза шавад. тухми буданам. ба ширамонам. خیلی جاش نمیشه. صدا میشه دسته موندم شم. подписчика. شیر گرم شد. از میگم در این بانک همین خیلی بانک خودش جور خود لوله چون نمیکنه. چهار تا دیگه شد میاندازم شیره. نمیخوام ماشه بانک گرفتم. دو تا چهار تا پنج تا شد. نمیخوام زیادی کرد. از نکی جور خودی خواب هایی پیشترمون نقطه میاندازیم.
что oldu butlay. نه короче тамошобинон ҷурғотич хеле таза шавқол кардам. козмегим дар холодильник ҳам мемону. Хушро хӯракка дар холодильник мемону гирифта. Видео боша завтрак тайёр кардам. Ясез кором акнам ки ризаби кор дорум. Барам як қифай кором шавам. Беру хунук. اینجا باشه тамошобинон мози кофе тайёр мекунам. кофе ба ширне ки мехӯрам, ихтирофа хурда наметавонам. ҳам да худам, ҳам да умед кофе тайёр кунам. кофе гирам. شیرش میریزیم. کمتر شیر. از اینکه جویا میکنیم شاید کمتر. انا با اوی شما دادی. تموم نشد تیار کافه ما. از میشیم زفترک میکنیم. نه با ما اشتیای тамошобинон. با майонез боша. майонез тамом шуда. با майонез мехӯрдум.